сафеддара ягона маҷмӯаи лижаронию сайёҳӣ дар кишвар ба шумор меравад, ки дорои инфрасохтори муосир ва беҳтарин шароити истироҳату фароғат мебошад. сафеддара баробари дар ҷумҳурии Тоҷикистон нодиртарин мавзеи сайру сайёҳат ва бозиҳои зимистона маҳсуб ёфтанаш ҳамзамон дар миқёси Осиёи марказӣ маъмулу машҳур аст. ҳамин аст ки сокинони аксар кишварҳои дунё баробари ба Тоҷикистон ташриф овардан ҳатман аз ин мавзеъ дидан менамоянд ва ба варзиши дилхоҳи худ машғул мешаванд. Сам я с Пермского края. Ман аз шаҳри Перми, Федератсияи Россия мебошам. мо дар шаҳри худ чунин кӯҳҳо ва табиати зебо надорем. инҷо беҳтарин роҳрави варзиши лижаронӣ ва сноуборд мавҷуд аст. аллакай шашум маротиба мешавад ки ба ин ҷо омада ба намудҳои гуногуни варзиши зимистона машғул мешавем. мавқеи ҷойгиршавии маҷмӯа қисмати ғарбии ноҳияи Варзо буда, дилхоҳ нафарон новобаста аз синну сол метавонанд ба ин ҷо ташриф оварда истироҳату фароғат намоянд, чунки дар сафеддара тамоми шароиту имкониятҳои замони муосир фароҳам оварда шудааст. ин ҷо барои фароғат роҳи танобӣ, макони лижаронӣ, сноуборд, канкитозӣ барои кӯдакону калонсолон, аспсаворӣ ва дигар шароит фароҳам мебошад. ҳамин аст ки имрӯз ин мавзеи сайру сайёҳат ба макони дӯстдоштаи сокинони хурду бузурги кишвар мубаддал гардидааст. сафеддара дар километри 57-уми шаҳри Душанбе дар баландии 2400 метр аз сатҳи бар ҷойгир мебошад. ҳавои тозаи ин мавзеъ ба кас рӯҳу илҳоми тоза бахшида саломатии инсонро барқарор месозад. ин мавзеи зебои барфпӯш гувоҳи возеҳи он аст, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон маконҳои сайру сайёҳат ва истироҳат дар тамоми фасли сол, махсусан зимистон, мавҷуд ҳастанд. хурсандиовар аст ки бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати кишвар дар зарфи зиёда аз 29 соли соҳибистиқлолӣ имкониятҳои сайёҳии мамлакат самаранок истифода шуда истодаанд. аллакай 5 сол шуд ки сипарӣ мегардад ва бинед ки ин иншооти бузурги сайёҳию варзишӣ яке аз беҳтарин маконҳое ки дар ҳудуди Тоҷикистон аст ки имрӯз диққати хело сокинони пойтахт ва умуман меҳмонони дохилию хориҷиро ба худ ҷалб кардааст ва имрӯз он имконияту шароитое ки дар ҳудуди ин базаи лижаронии сафеддара муҳайё карда шудааст, ин боз ҳам барои ҷалби ҳарчи бештари сокинони мамлакат ва аз он ҷумла сайёҳони хориҷӣ ба ҳисоб меравад. дар сафеддара тамоми қишрҳои ҷомеа метавонанд истироҳату фароғат намоянд. барои кӯдакону наврасон низ дар ин ҷо майдони бозии махсус муҳайё карда шудааст, ки он ба талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. масоати умумии майдонҳои варзишии кӯдакона 60 гектарро ташкил намуда, онҳо дар як вақт метавонанд ба 1000 нафар хизмат расонанд. истиқлолии кишвар якчанд минтақаи мамлакат мавзеи сайёҳӣ эълон шуда, айни замон дар онҳо инфрасохтори зарурии соҳа бунёд шуда истодааст ва тадбирҳои ободонӣ дар самти мазкур идома доранд. лозим ба таъкид аст, ки сафеддара ҳанӯз 5 сол қабл бо ташаббуси соҳибкорони ватандӯст таҷдиду навсозӣ гардида, давра ба давра дар ин мавзеъ инфрасохтори сайёҳӣ муҳайё карда шуд. ҳамин аст ки ҳамасола ва махсусан дар фасли зимистон дӯстдорони бозиҳои зимистона барои истироҳату фароғат маҳз ба сафеддара ташриф меоранд. он табиат, он шароиту имконият, он боду ҳавое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст, бениҳоят барои саломатии ҳар яки мо фоидаовар аст ва ба ҳамаи шумо тавсия медиҳем, ки ба сафеддара, ба мавзеи сайёҳию туристии сафеддара омада аз чунин табиати зебои кишвар, аз зимистони ҳақиқии Тоҷикистон баҳраманд бошед. лижароне ки ҳамчун варзиши зимистонаи маъмул байни сайёҳон маҳбубияти хоса дорад, дар сафеддара таваҷҷӯҳ ба он бештар аст, зеро пойгоҳи лижаронии он ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. ҳамин аст ки баргузор намудани мусобиқаҳои варзиши зимистона миёни ҷавонону наврасон дар ин мавзеъ чанд сол боз анъана шудааст.
бахшида ба солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар маҷмӯаи инфраструктури иловагӣ аз қабили нуқтаҳои фурӯши армуғон ва дигар ҳунарҳои мардумӣ, тарабхона, мағозаи фурӯши асбобу лавозимоти лижаронӣ, нуқтаҳои иҷораи лавозимоти лижаронӣ, барфгард ва ғайра бунёд ёфтаанд. мо бо ҳамроҳи оила ба ин мавзеъ омадем ва пеш аз ҳама ба бозиҳои амин лижаронӣ машғул шудем, ки ин ҳам бошад барои рӯҳбаланд кардани инсон ва тарзи ҳаёти солим пешбурди он заминаи мусоид фароҳам меорад. Ин нотакрортарин табиати зебои Тоҷикистон мебошад, ки дар байни кӯҳҳо ҷойгир шудааст ва кулли сайёҳон низ аз ин ҷо дида намуда боз барои як мавқеи баланд рафтани Тоҷикистони мусоидат менамояд. ҳамзамон дар маҷмӯа мутахассисони бо таҷрибаи соҳаи варзиши зимистона, мураббиёну роҳбаладон барои муаррифии мавзеъ ва дигар ҳайати хизматрасон фаъолият менамоянд, ки ба истироҳату фароғати меҳмонон мусоидат менамоянд. ман сафедара омадам, гуфтам ки Тоҷикистони мо чӣ хел зебо будааст, чӣ хел ман дигар давлатҳоро орзу мекардам, не ки ин хел Тоҷикистон зебо манзараша якум бор дидам, бисёр ҳаракат мекунам ки бо дофи оянда қати фарзандон биём. дар ин мавзеъ ки сол то сол надигариҳои зиёд ворид мегарданд, боз як навъи варзиш, яъне роҳгардӣ бо усули скандинавӣ ҷорӣ карда шуд. азбаски мавзеи роҳгардии скандинавӣ дар баландии беш аз 2590 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад, дӯстдорони он аз роҳи танобӣ, ки 2000 метр дарозӣ дорад, истифода мебаранд. дар сол дари ҷангазорҳо кӯҳ пушта гаштан солими одам дар сатҳи баланд ва умри одам беҳад дароз мекард. як мисоле ки як шаҳрванди чинӣ 265 сол об дидааст. ҳама одам соли 1677 таваллуд шудааст ва қадаш 2 метр будааст. қади басти 2 метр. ҳамон даврҳо ӯ уҳдаи вазифаи чиз доштааст, ба уҳда доштааст, тайёрии ҷисмонии армияи ҳамон давраи Чина ва дар кӯҳ Тяншан фақат бо алафу чиз ҳаёти зиндагӣ дар ҳамон кӯҳ Тяншан бода ҳам беҳтарин аст. роҳгардӣ бо усули скандинавӣ, ки аслан барои калонсолону пиронсолон пешбинӣ шудааст, қоидаҳои хоси худро дорад. агар ҳангоми роҳравии оддӣ 70% мушакҳои организми инсон фаъол бошанд, пас дар вақти роҳгардии скандинавӣ 90% мушакҳои организм ба ҳаракат даромада ба барқарории саломатӣ ва харобшавӣ мусоидат менамояд. ба роҳ мондани сатҳи баланди хизматрасонӣ, эҳтироми хоса нисбати меҳмонон ва боз ҳам беҳтару хубтар гардонидани шарту шароити истироҳату фароғати мизоҷон дар назди масъулин ва кулли кормандони маҷмӯаи лижаронию сайёҳии Сафеддара аз масъалаи муҳим ва аввалиндараҷа ба шумор меравад. ҳамин аст ки ташрифи сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин мавзеъи зебову нотакрори мамлакат сол то сол дар ҳоли афзоиш мебошад.